Созен хубен иншоаллоҳ, Худованд ҳама вақт хуб бошен. Бародарои азиз, хостем як кам прямой эфир кунем. Эҳе, хайр муҳоҷир, чӣ кардӣ? Чо кардӣ? Сози хуби, саломатӣ хуб? Худоро шукр, зиндаӣ? Хариб зиндаем. Чо кардӣ? Чӣ ҳол дорӣ? Ҳама тинҷай? Часпидӣ? Ҳама тинҷай, хубе охӣ? Мешая чӣ мегӯян, рекламаш кардам, сабшесташ дадам. Суратҳои ман монда ку аблаҳ. Кам-кам популярнит кунум. Ҳама тинҷай, хубе? Ҳама тинҷ. Чо кардӣ? Чӣ ҳол дорӣ? Ҳеч, ҳамин ҷода гаштаестем, майда майда инҷа чанд қашид прямой эфир накард, гуфтам силкай додромам ки аблаҳ боз прямой эфир карда, гуфтам я аблаҳ. Иншоалло бахайр. Кӯи одамо шояд да мебиромада. Э, да прямой эфир ту ҳеч намедонӣ, ам 5 нафар дига ҳеч ки намедонад. Ту ҳам теле э чи имада бидроян, мардум медрояд ки кайфота мегирӣ. Аз нигоҳ мардум чӣ хел прямой эфир медоранд, оз тамошо ки. Ҳеч ки намедонад. 7 нафар шуд, хуба шуд, 7 нафар шуд. Хуб, канали мо як сол шуд, хуб, эй, дар як моҳ як видео, ду видео мешавад. Чӣ ҳол дорӣ? Э, дар ком қаври наметавонӣ. Чӣ ба суратҳои мара зада бо дар мошина, бо Насим ай моши ҳам видеои мара мегирӣ мезанам. Ай куҷо ёфтем ин силка питкаи мара прямой ҷошта эфир мекунӣ, беақлона. Теми пешравӣ кунем ку чӣ мешавад? Ози я видео да ажда намуд мамура гирифтӣ монди, ай худо наметарсӣ. Фақат ҳам хайб меқапӣ. Ту сурат тамом яке меои прямой эфирам да. О, дидимаш охи барам қадр омадам прямой эфирам да. Подписчикот бо яке роӣ накунанд, угрожать кунанд. Э, не, подписчикои мара, подписчикои нест. Бародарои азиз, масъалаи мошино қатъӣ кам-кам шӯхӣ мекунем. Ядом ида ки мошино дар корай, номрои ма любое время ҳаст, медонед ҳаматон 16 16 номеро ма, любое видео ма бинед, номрои ҳаст. Ва метавонед дар WhatsApp муроҷиат, Telegram. Чанд рекламат кунем, чанд сумати дар 10 нафар истодагӣ, чанд сумати рекламат кунем? Сум шаб ҳози бесуму. Ҳози дар картам парто дам прямой эфир, ҳози мардак парто. Ҳамин видео мондагиам ку, ҳози видео мондагиам ку, аждани пага соати 9 да мебурад. Чӣ мекунам? Пага соат 9 да ҳози удалить мекунам, видео тура давомушда мезанам, рекламат мекунам. Ҳамин 13 нафар шид, агар ҳамин 13 нафар 10 ташин хоб наиста, гап неста. Охи бародаро, ҳама каса хоб бигӯен, ба худо хоб бигӯен, 15 нафар хуш омаден. Хоб бигӯен, ҳамин насам дери чанд сум мепартай дар картам? Ҳамин ҳамон кори гуфтагӣ буд мешавад. Ҳамин не ки партоян мардак, ҳамин 10 нафар розигӣ бутанд. Бародаро, 15 нафаре. Ҳоз як видео кардем, пага соати 9 да мебирояд, пага соати 9 да мебирояд барои мошина, мошин реклама кардем. Ҳамон видеоро ман айсарака удалить мекунам, айсарака мезанамаш ахири видеода, не ки ман ҳамн читра реклама мекунам, чанд сум метӣ? Ҳамон кори гуфтагита буд мешавад. Фақат не ки 10 нафар, немиҷа ҳозир 10 нафар ман розӣ 10 нафар. Мардак лаос дорам, лаос медонад, дар байни 17 нафар, 22 нафар шуда. Бародаро, ҳама каса хуш омаден. Илми хайри муҳоҷир кам-кам мошенника, кам-кам дурӯғ гап мезанад. И ба гапш наместа. Як одам, як одам ятра намега, як одам. Акай муҳоҷир. Подписчикои ту мара намешиносад, рости гап намешиносад. Ту биё прямой эфири мада бидро, любой одам ба худо агар ният небга чиз мегум. Ина охам ҳамин одамое ки дар ҳамҷа там мефига, канали там ку як ташо бугамҷа. Оғои подписчикои шумо мара намешиносанд, ай шумо дига, ай ма дига. Салом алейкум, ман чӣ хел дар ватсапи ту занг занам? Бародари азиз, 014 28 16 16 плюс 992 ки ватсап мебурояд 014 28 16 16. Бародарам, 28 нафар шудем, бизане якдонайда. Конкретно даъво дорум, конкретно даъво дорум и нимишонада. Акай Насим ба пеш гап нест, акай Насим тоқат. Сити. Бародаро, масъалаи мошино қати як чандта мошинои арзон арзон барои шумо кардагем, иншаалло, ба хости Аллоҳ пага видеош мебурад. 23 нафар шудем, гӯш кун, 23 нафар шудем, ба шоҳидӣ ними қамарда, ними инсон, ним бародаро худа чанд сум реклама кардем, ҳозир бесуми ҳастам. Ҳамун кори гуфтагӣ дута гуфтугӯи хеле 4 сомон. Реально не, 5, ами гуфтагӣ 10 нафар пишитем розигӣ буда, ҳамун 5 сомони корро дута. Палон шекну. Худа прямой эфир гала, қора шуди. Мара? Чиба? Хулас, эрои на любой каси мошини, ози мошини арзон, ана чӣ ном дора? Якта Камри 6 дорем, якта Хундаи Элантра дорем, ана Киа Оптима дорем, ду се намуд, Киа К5 дорем, Хундаи Саната чанд намуд дорем. Хуласи гап, чӣ намуд дорем? Чӣ электромобил любой намудуш ҳаст. Иншоалло, ай хости Аллоҳ видео мебуред, шумо тамошо. Диди бародари мара диди хуни ё шери нари фархуш. Я одам тарафдорит кард, я одам оз агар бой битид, наоборот ту ис мегзари кора. Тари наоборот мешава. О, худ тоба кам, биё я бу прямой эфир ма битро. Ту ба ӯ телефон гарид биги бинавис, номрои мара бинавис ҳамунҷа чӣ ки? Ман номрои тура бинависам. Кам скидка кардагем ба хотири Насиб 165 000 сомон то дуруни Тоҷикистона ба растамочкаш, ба ҳамаи чиш сирхай 2017. Мада мошин тура харидор будум, ҳамин занг мезанам, намеша. Ҳамон мошини дар Дубай буд, фурӯхтиш ё не? Кадом мошина, бараҷон? Як гала мошин ма реклама мекунам. Насиб, бинавис ба телефон, бинавис дар комментари ман номрои мара бес закрепить кунем. Дай прямой эфирм бидро, дай ман надорам телефон, ман интернет надорам. Эй, барот 500 сомон. Я салом дай, ма чиз кунам, охи то намешава. Я салом дай, ма тарид моно. Чӣ мегам? Ол бехарим э чӣ ма бидро вайфай телефон. Салом алейкум, созин, ҳама кас хубин? Алҳамдулилло, алҳамдулилло, соз, аз шумо пурсем. Исфандирам номрои мара бинавис ҳамиҷа. Нанавис, нанавис. Чанд қаш пеш пардохт кунем, бия бараса зиёдтӣ шавте? Бародари азиз, ман пешакӣ бо ина мегум, сию чанд нафарен, пули мошина, бародари азиз, ина Насим шоҳида да ҳамиҷа. Мақсад чӣ хел корра пеш бурда, Насим дега кори мара пеш бурдагӣ медонад. Пули мақсад ана мошина мо поли мегирем, беғарзи растамочкаву доставкаш, бародари азиз. 014. Под клиента пули мошина мегирем. Меоям, мехарем, Тоҷикистон меоям, мераса, растамочкаш пулша меорем. доставкара метиҳем. Ҳамун мошина, любой хел ҷавоб мегум, мошинбозор бидрориш, мошинбозор бидрориш, нарх наки хидад, немхе бидрор, мардум хидиш ай 10 то 15 20 ҳазор сомона ки болошда ҳамун чанд суми расход кардагӣ, мошин кардагӣ, ай 10 то 15 20 ҳазор сомона. 014 чанд ай номеро? Но 990 хати бикл. Аввал Болбе салом. Я салом. Болбе салом. Ина салому дрои кардам. Ина салому мешавам. Ай бохам. Бинависана. Алейки ҳамат ба салом бародаро, алейкум салом, алейкум салом, алейки ҳаматон ба салом бародарои азиз. На номроз менависа, номро бинавис, Насим, но нас плюс 92. Болбе плюс 992 014 014 28 16 16 28 16. Прямой намедрои мошина. Ба чӣ ба худат прямой намедрори мошина? Бародари азиз, ҳоз саволда ҷавоб тим як минут бес, бародарҷон, саволда ҷавоб метам. Бародари азиз, ина номроро мондум 16 16 номрои WhatsApp май, бародари азиз. Ана чӣ ном дорам? Нигоҳ ку. Бародарҷон, мегӯй мошина чӣ ба худ ман мошина бихарам биёрумш даво нархта никогда наметум ча, бародари азиз. Ман мошина бихарам як моҳ мошина ждать кунам биёрум, ман барам барои 10 гуфта барои 1000 2000 сомон. Расходи Дубай мо тра бугум як моҳа визаи Дубай чанд сомона, як моҳа квартираи Дубай чанд сомона, як моҳе ки дар хаҷдин дар Дубай мегирӣ чанд сомона. Оз ман тра бугум мегӯй акам пул не, як бор мега бигӣ оша чаво мегӯй, бародари азиз. Ман уқа пули намегирам. Ай любой ҳамун дар Дубай ай каре любой касе ки мегӯм, ман ҳамон бугум, ҳамон пули кам ман мегирам. Фоидаи кам қати, бародари азиз. Кия мошин дар коре? Любой мошин аст, бародаро, любой намуди мошин ай ҳами 2000 доллара сар кардагӣ то 50-100 ҳазор доллара мошин аст. Насим Фархур ба пеш. Ҳоҷӣ бародар кор бошӣ. Гап нест бародар, бошӣ ҳама каса. Мақсад любой намуд мошино, бародари азиз, любой нам ай 2000 доллар, 2.5, 3.5, 4.5, 5, 6, 7, любой намуди мошин бо мегум, любой за слова гуфта ҷавоб мегум, любой мошине ки мо мехарем Тоҷикистон меоем, документ мекунем, номер мегирем, дар оформ мекунем, ҳамаш фоидаи калон мегирем. Мошин чӣ хел бибинем? Мошина, бародари азиз, мошина инами номро нем номро 16 шона закрепить кардагиам, ҳаминҷа меброя, дар ҳам WhatsApp-ам ягон салом навис, ман ссылкаро роӣ мекунам дар группаи Telegram. Ҳамаи намуди мошино ҳастанд дар группаи WhatsApp ам дорам, Telegram ссылкаро роӣ мекунам. LG тамошо мекунӣ. Дар байни ҳамин 30 нафар одам бешу бесу задем. Слава 30 нафар, 30 нафар, 10 нафар сухан қабул намекунад. Мужи меган дар договор дорожи день. Охе бародар азиз, дар наметафа. Ё ба паскеш мара намешиносам. Ба намешиноса, э ҳами ҳам ҳам ҳами YouTube, я YouTube ай, нем прямой эфир там дорам, мешиносам мара. Тра нас инҷо пишти тоза, пишти тоза нест ба худ. Астағфируллоҳ, астағфируллоҳ. Бародаро, ҳами реально 10 нафар, на 30 нафар инамҷода 10 нафар. Иним одам қати ҳамкорӣ мо часпондагии музи ҳар рӯза бояд видео куна, ҳар рӯза бояд не только да любой тема да видео куна, бояд аввалаш мақсад рекламаи мара бимона. Ҳар рӯз видео на, ҳар рӯз видео билакомо чӣ нест? Гӯш кун, охи, ман намегӯм, гӯш кун. Видеош рекламаи мошини мара мемона ҳар рӯз. Мақсад ки сум договор кардагим, ҳамун сума бояд ҳамин одам бигира. Мақсад бародарои азиз як чиз аст. Шумо ҳама каса розӣ ҳастед ки ҳамин корро мо қатъи Насим пеш барем. Просто ҳамҷо хо не бинависен. Ҳама каса бародарои азиз. Хо не, фақат ҳамин қадар. Мақсад қатъи ҳамин медонед ки ҳаматон бародарои азиз ки ҳамин бародар маъюби дуюм группаи мақсад. Кор як точка дора, мақсад ҳамун ҳамун ҳисоби ҳамун YouTube ягон кас мақсад YouTube ира сум намета. Инам қатъи ман ҳамкор мекуна, мошини мара реклама ҳамун тараф мисол мерава, ай кисаи худаш мерава, ягон кас пул намета, бародарои азиз. Ба ҳамин хотир қатъиам компаниён чӣ хел кам мисол ман мошин дига кор куна бояд, ҳам ягон суми мешава, ҳамин одам масалан корҳои хайрчаам пеш бибарад. Мақсади гап чия, бародаро? Мақсади гап ки шумо розӣ ҳастед ки қатъи Насим ҳамкорӣ кунем, ҳамун пула масалан Насим қатъи битем. Як нафар уже ҳо гуфт, як нафар. Алейк салом, алейк салом. Алейкум салом, алейкум ассалом, бародарои азиз. Насима гишнаша бераҳм шуд, тамошо кунем, бародарои азиз. Салом алейкум, ҳоҷӣ. Ҳо, беҳтарин мешава. Ина ду нафар шид, ду нафар шид. Насима ёрдам кун, чӣ ба не ёрдам. Амин Темур бародар, хеле ду нафар уже. Ду нафар, ҳашт нафари дигар розиян ами ҳо ё не бинависен, тамом. Ҳо ё не, ҳашт нафари дигар, бародарои азиз. Ман занг зада наметонам. Бародари азиз, дар WhatsApp бинависем номрое ки 992 014 28 16 16 номри Тоҷикистон еку, ҳамин дар WhatsApp да бинависем, бародари азиз, баъди эфир ҷавобтон метавонам. Боз дар байн дрома киштум. Ҳашт нафари дигар мебинанд ки розӣ ҳастен, ҳамин рӯз мақсад ҳамин Насим ҳамин корро реклама кунад, мақсад ҳам зиндагиш пеш бирава, ҳам корҳои мисол мошин реклама ҳам шумо видеои дикаса меброя, дар ҳамаш ма дар видео дикаса меброя, дар видео ма худам дар гап мезанам ки ин ҳамин бародар реклама кардистай, мақсад ҳамашда ма худам ҷавобгарам. Ҷавоб ҳамашда иншолло пага видео меброя, видео и видео меброя, видео и видео меброя, баъди и видео видеои дикаса меброя, ман дар видео мефаҳмонам ки ҳамин бародар реклама мекунад, не ки чӣ пастӣ чӣ баландӣ дар ҳамин соҳа мешава, ҳамаш дар калаи май. Ман дар Москва ҳастам, намешава. Бародари азиз, дар WhatsApp бинавис, мегум бародар, чӣ банавис, дар Москва, дар любой дунё боша мешава. Алейкум ассалом. Се нафар шид, ҳафт нафари дигар. Мардуми Фархор ку падешкаи Насим да будроен, Фархор Сити. Салом Насим. Бародаро, алейкум салом, алейкум салом. Гуфтам ку розия ки Насима падешка кунем, дар амиро реклама кунем, падешкаш кунем. 10 нафар гуфтагем, аллакай 3 нафар розигӣ дод. Ҳо ё не бинависем фақат, ҳо ё не, ку 10 нафар мешава ё намешава? Ҳо буген, авачо бародаро, авачо мега. Хена. Нафари дигар, 30 нафарем. Мақсад бародари азиз, номрои 1616 бинед, любой намуд мошин ҳаст, бародари азиз, любой намуд мошин ҳаст, метавонед ки ба дили пир заказ кунед, бародаро. Бо ин пешакӣ мегӯм ки кори ма, бародари азиз, пад клиента. Мақсади пад клиент чие? Бародари азиз, ман ина бояд таҷама 5 нафар шид. 5 нафар шид, на 5 нафар. Не, не, и ҳамуай, уна и ҳамуай, ё ҳамуай. Эй, ҷой, не. Не, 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 эр РКГ ҳамуай, ҳамуай, бача, е. Эр, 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 ин ҳам ҷа номеро аз 16 16 ра бинем, поён даста, ай ки ҷо гирем, нем, поён даста. О, бумоненш. Тамом ина, ина 5 кас шид нав. 5 кас, бача, 5 нафар. Не, ну, ну, РНГ ки дим бора ҷо гуфтест, охи, инаи диги кия? Маша, ко не Маша буд. Медуни РНГ инаи як бача чӣ гапай шумо омад, уш омад. Ҳама 100% бача оча мага фақат чахчуха. Ман розӣ гап нест, брат. Аллоҳ аз ҳаматон розӣ боша. Бародарои азиз, як просто як як шӯхӣ кунем, кунем, бихандем. И бародара бе ягон суханам любой время мо дабар шем, дабари мо ай бе розигӣ ягон касам мақсад дар бари мо. WhatsApp да навистим, ответ нест. Охи бародари азиз, дар эфирам чӣ хел ответ битум? Ҳамин телефоне ки омада нависти газанга, ҳамин эфир да ҳамин телефон қатиям. Чӣ хел ответ битум, бародарҷон? Эфира киштем, ҳамара ҷавоб метиҳем. Коча, ӯ накад рунша набина. Айко аввал гирифтӣ куҷо переводиш кардӣ? Охи эй Насим, якта карта дошта бошӣ майли, охи 15та карта кадомиш ки нолай ба онҷа мегирӣ нишон медиҳӣ. Ина перевод бародари азиз, да як сутка ё переводоша нигоҳ кунед чанд қай, да як сутка нигоҳ кунед. Як сутка наша нигоҳ кунед. Мега ки надорум сум, як сутка наша нигоҳ 3 4 5 ҳазор сомона. Маша кадом мошин будай худат маша? Эй бародари азиз, ҳамун лайка кунем. Экрана просто ду бор биҷиқен лайк шам, одам зиёд шава. А бача 30 нафарем як кази лайк, 30 лайк мешава, бо 30 одам, 100 100 одам мешава. Ҳамаша лайк, лайк просто видеоро чикор мекунад? Топ мебарад. Тамом немқа кор мекунад. Просто рӯи экран мехоҳед тиқ тиқ бизанед, тамом тез ду бор. Бародаро дидестам смсутон омадеста, бародари азиз, смсутон омадеста, бародаро. Ҳамаша дидестам, илтимос, занг назанед, фақат баъд фақат бинависед, баъд эфир ҳамаро ҷавоб метиҳем. Любой ҳамин рекламаи видеои Насим меоед, любой реклама меоед, скидка ҳаста. И прямой эфир та удалить накунед. Ман любой прямой эфир удалить мекунам. Ма қаври худам худ ба бел намекунам худ. Эй брат, так гуфти брат, так не делай. Хулас бародари азиз, мо эфира мекушем, хеле хела шид. Бародаро, мақсад чия? Мақсад ки номери 16 16 номерои худмона, бародари азиз. Пешравӣ хонем. Гап нест, брат. Алло нигаҳбонтон боша, бародаро. Худованд ҳаматон розӣ боша. Ҳазор раҳмат барои суханҳои хубтон, ҳазор раҳмат барои лайкҳоятон, мондагитон. Мошин чанд рӯзда ТҶК-да мераса? Биё хаем чиз як бор маълумот битем, ба эфира бикушем. Мешава, бародаро? Нигоҳ кунед, бародари азиз. Нигоҳ кунед, бародаро. Аяла мерем. Прямой эфир кардӣ, без мардум гап зад, ведош кардӣ. Бош ширна, гап нест. Бародаро, нигоҳ кунед, ай Дубай мошин ай 25 то 35 рӯза мераса. Мошино ай 25 то 35 рӯза мераса, бародари азиз. Ай 1300 доллар доставкаш сар мешавад. Мошини солша мебинанд. Масалан, ай 1300 доллар сар мешавад доставкаш. Корея боша, бародари азиз, Корея мақсад се намуд доставка дорад. Дубай як намуд дорад, мақсад ҳамаш ба ҳамун вагон трейлер хат меояд, тамом. Мақсад, бародари азиз, ҳозир навиштагӣ ҳамата ҷавоб метавон, бародаро. Корея се намуд доставка дорад. Барои мардуми муҳоҷир ай ҳамада хуби хубаш барои мардуми муҳоҷир ай. То Владивостока меорем, ай Владивосток худшон мегирад мошина, беҳад мошин арзоншон меғалта. Кадоми худаш ай Владивосток мошина мегирад Тоҷикистон мерад, мошин гандаи баъд арзонаш меғалта. Бо ҳафте Тоҷикистон вагон да бор мекунем, течени 2.5-3 моҳ да мераса, иш бо хай средний арзоне. Ҳаста перегон ки ай 30 то 40 рӯза мераса, бо иш қиматтарак ай, мақсад бачаҳои тоҷик химон ай Владивосток мегиранд, то Тоҷикистон ҳай када меоранд, иш бо қиматтарак ай. Мақсад, бародари азиз, се намуди доставка дорем. Ҳамаш се намуди доставка, ҳамаша мақсад дига, бародари азиз, бачаҳои худаш ҷудо кардагиан, ҳамун мардуме ки чӣ мегӯянд, доставкара создавать кардагиан. Мо кори мо че? Мо кори мо мошина харидан ва доставка додан ай Тоҷикистон, ай доставщик гирифтан ай. Мо мошина мехарем, да доставщик метиҳем, доставщик мегирад мошина, Тоҷикистон меорад, дасти мо бо месупораш. Мақсад мошина мо намеорем, бародари азиз, мошина доставка мегирад, мебиёрад. Мо мехарем, месупорем, аҷа мегирем ша. Гуфти бародармон ки удалить намекунам, ни гапоам запись неста. Мешава, бародаро, и раҳа, и одамие, бародари азиз. Ягон 3 рӯз, 5 рӯз, 6 рӯз масалан задержка мешава. Нашава дига ами кае 30 рӯз гуфти тамом, имрӯз 30 рӯза давай, имрӯз мошин бояд бираса. Ягон сум қарзм те? Не, охи. Не, тари. Чил, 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 чил. Хулас, бародари азиз, мешава ҳолатҳое ки мисол ягон гранд, ягон давлатҳо, ягон правила, мисол дига Эрон хати ами мошинои Дубай Эрон хат меомад, аму президенти Эрона кафида буд, ғалтида буд, кун аму самолёташ. Амуда мақсад рейсо 10 рӯз 15 рӯз задержка шида буд. Баъд бародари тоҷики мо ту дар телефон 30 рӯз гуфта будӣ, чӣ баъд 30 рӯз нест, рӯз 40 рӯза намеояд. Фикр намекунад, ки ӯ давлате, ӯ раҳа, ӯ раҳша маҳкам мекунад, ягон проблемаш мешавад, 5 рӯз маҳкам мекунад, 4 рӯз мекунад. И тоҷик мардимо дафар надора, гӯш ки марад инами қароз гуфти, биги мошин мара биги биё, мегӯяд. Намефаҳма, ки мошин як проблема, як чиза. Мисол, мо ҳам мехоҳем мошини шумо рӯз не, як соат пеш бе, як соат биспорам, ҷонам халос, биспорам мошина, ҷонам халос шад, бирам бояд пай зиндагишам. Марам намефура, ки ҳар рӯз занг бизани, сари мара гаран кунӣ, вақти мара бигирӣ. Ба ҳамин хотир, бародари азиз, хеле маълумот додум. Ай Дубай чӣ хеле доставкаш, ай уҷа чӣ хеле доставкаш. Ба ҳамин хотир, бародари азиз, дальше мехонем савола ҷавоб. Салому алейкум, ягон хонаи фурӯшӣ ҳаст? Агар боша, ягон ҷавоб битен. Фархорда, саломат бошӣ. И Фархорда, нами Фархор ҳаст ягон хонаи фурӯшӣ дар Фархор? Реклама кардаги ҳастӣ? Кадом территория? Хулас, бародари азиз, нав навигари канала поиск ки, чандтаин хона реклама кардаги дар каналаш. Брат, ягонта мошин ба камбағалиски парту телеграмда мурам, як сар шавем, охи дод кунем, иншолло. Бародарҷон, мага дар чӣ будро, дар телеграм будро. Майли, хайр, ҳамеш даҳамони. Алло, алло, нигаҳбон, шери алло. Насим, аванси, аванс биги, Насим, аванс биги, мега. Брат, смси мара бихон, шери. На, гап нест, мага. Нафаҳмидем, овоза намеяд, мебикши, муш овозаш намеяд. Видеоро удалить мекунем, ҳозир ҷо. Бародаро, ҳамин гуфтум ку, 10 нафар розӣ гидем, 10 нафар розӣ нашуд, панҷ кас успеть кард, панҷ кас гуфт. Пага чодай, пага чодай. Агар душанби даем, касе як видео мекунем насчёти масъалаи мошино хатӣ ки. Ма хатто видео намекунем. Чи сай бародарои азиз, телеграм не, просто не, хеле канали ютуб меку, хайри муҳоҷир кунен, ҳазору чандта дора подписчик дора, 1070-та, 1080 подписчик дора. Просто хайри муҳоҷир кунен, ба ҳарфҳои калон кунен аввалошона, хераву мера, ҳарча хайри муҳоҷир кунен, ҳазору чанд подписчик дора, бидурен, мошино ҳамаш мондагӣ ҳаст уҷа. Бародари азиз, аму вақте чӣ карда, савдо шуда, савдо шудага, уҷа навиштагӣ кадомш савдо нашудага, мондагӣ уҷа дамҷа. Кам мошинота тарзан, ҳамаш. Насиме, Насим, ҳол як мошин мехарӣ, иншоалло. Як мошине мехарем ки, як мошине мехарем ки газ, рула, тормоз ҷама ба даст бошад. Ма паспорт надорам, права надорам, ҳеҷ надорам. На, бародаро, дидем, девна бе документа, ягон лези накунем ки девна бе документа ҳам мезана, ҳам ҷавобтона мега. Хатя ягон коғаз, ягон девнахона гирехтагӣ дорӣ? Я бахто. Ина, бародарои азиз, так что Алҳамдулиллоҳ, мо ақли ақл мегирад, мӯи сари ма даҳва айдаст шуморо. Не. Ай пиштам блогеро бе обрӯ. Баъзеам блогерое ки бахто, баъзеам блогеро ку карени одам намешидам, ай пиштам сари мо чидагия. Чӣ бакана одама? Баъзеош. Ҳама блогеро чиам гуфта будӣ? Гизалай. Чӣ ба видеото софиса накардан? Не, ишда меган, ногирифта бахти агар мегирифтам, бахти. Чанд сум мегирифти байзи буру? Бахдо намегирифтам, бахдо ку аксар расход мекардам, мерафтам, гизала мешидам, хай бо мехезам, гап мезанам, муса қар мега, дарон меган, гу қар мега, аяқи мекардам, крыша сарам мерам, ютубушам бошам, гузаштам. Мисол, я одам ай Душанбе зангит мезанам, Душанбе занг мезанам, мегӯяд, ки ба Душанберо биё, видеом ки мегӯяд, Фархор мехезӣ, Душанбе меоӣ. Палмон дар центри Душанбе зиндагӣ, чи вақтро ай центри Душанбе ка занг намезанад, ко ягон қишлоқи дигар занг Гӯш кун, мезанад. Гӯш кун, гӯш кун, аймина медонам, медонам, гӯш кун. Ман вақте ки аз Душанбе, ман намегӯм, ки фалон рӯз дамеям. Кай ки корум ғайби Душанбеда миём, баъд зангш мезанам, мерам. Оё бо фуромӯш Одаме аст, ки мисол касали базбина, мегӯяд, дастурои ман омадан дар кор. Мисоли гап, пример мегӯем, ту Душанбе меои, мерай, примерно чанд сум расход мекунӣ? Ҳеҷ расход, 200 сомон зиёд расход мекунӣ. 80, 90 сум зимистон рафт кунем, ҳозир раҳпули Фархор Душанбе. 80 сомон як тарафа. Хай, на, 80 сомон, хай, пеш район, хай, хонатон дар райони раҳпулӣ намекунӣ, аюҷа мешинӣ, аму сар мисол ҳаминҷо такси мешинӣ. 80, 80, 160 сомон. То автоцентра меёра, то куҷора меёра? То автоцентра меояд, айҷа бояд такси ҷоя бишинӣ. Бо айҷа ягон чизга боша, то уҷаша, бо айҷа бишинӣ, бо хонаи куҷо боша. Ягон чизи қишлоқ боша, агар бо уҷа минимум ҳичи нарава, агар 100 сум дига мерава, ба майда чайдо ису мешинӣ, ису мешинӣ, усу мешинӣ. Ина ҳичи, бо агар ягон чиз гам бихӯри, минимум қариб таи 400 сум мепара. 500 сум. Ахтаи мардум намефаҳмам. Вале баъзеаш бо занг мезананд, угрожать мекунанд, чӣ хели блогерӣ? Мегӯм, чӣ хели блогерам? Мегӯям, чӣ намеояд моро видео кунӣ? Ма тату. Бохи ба бугу, майли, меом, видеот мекунам, бугу, биё, ягон мошинака биёр, бугу, айх дари хона мара беги, бар биёр. Чӣ на тан амри наганам, бугу, чӣ наган ақлан? Не, охи, ҳам одамеш, ки мисол мегӯям, хеле гап мезанам, бугу, ки майли, охи, ина ман расход намекунам, мегӯ, то что барои чӣ намеёй? На, биё, ту бугу, ай дари хона буги, бар, бо ай дари хона буги, биёр, майли, бугу. Ҳамин ҳозир имрӯз биё, видеот мекунам, бугу. Ҷи саволи хуб мекунӣ. Нигоҳ ку, Насим. Инами 103-ра медонӣ, конечкои 15 буданд. Ина Аллоҳ шоҳидай, ҳамун видео, ҳаму касала ту видео кардагӣ. Ман успеть накардам. Якум видеоша ма кардагиам, дуюм видеоша ту кардагӣ, рафтагӣ. Ман тура роҳӣ карда будам. Ту ай Фархор такси хати шиштӣ, ман гуфтам, пула пада карта гуфтам, ту хар биё. Рафта будӣ тарафи Ваҳдат, бо боло рафтӣ ку, бояд Эрон мебурданша. Боло як кӯҳ. О, анаму ин Аллоҳ шоҳидай, ҳамура, ҳаму касала як хеш тавруш занак занг зад. Ма дар любой ҷо, любой гапе ки ҳаққе мегӯм. Ҳамун одам занг зад, гуфт, ки бачаи ма то Душанбера, ман гуфтам, Қирғанам. Гуфт, то Душанбера биё, любой ҷо Душанбе, бачаи ман ба такси мегирата, мебарад, съёмка мекунӣ, бо то ҷои таксиё ки мера, бо онҷо меората. Ман гуфтам, майли. Ман омадам Душанбе, ӯ ҷурама занг задам, мақсад барои съёмка кунам, қапада каса мисол бирем. Ай хонаи ӯ дар 103 буд. Гуфтам, бираҷумо дар 103. Гуфт, ки ба мост 103-ра биё, гуфт, ман бо тобри пробка. Гуфт, ман гуфтам, майли. Ва ай ҷа биромадем, пиёда беда як 400 метр буд, рафтем то пеши моста. Омад, эй, гуфт, ки ба ҳамон ҷора биё. Гуфтам, майли. Ба гуфт, як чи дигар бугум, гуфт, чи? Гуфт, чанд сум метавонӣ ман барам тун, биёрам тун? Холаи родной, бегона не. О, ҳамун одами занаки занг зад, очаш мешава, хоҳари ҳамун буд, хоҳари очаш, холаи родной, бегона не, ай хундур не. Ака, ман уда ҳеҷ ка нестам, ҳеҷ ка нестам. Ман ай Қирған, ай кисам раҳпулӣ кардам, Душанбе омадам, бо ай Саховат, ай Саховат бо 103 омадам, ай 103 аки бо мисол бигирам, мега, чанд сум метен, ман ҳамин шуморо бигирам, ҳамунҷо бибарам, биёрам, мега. О, агар не, очаш договор набуд. Очаш гуфт, бачаи ман мебара, меёра ту. Фаҳмидӣ? Баъзе блогеро, баъзе блогеро фикр мекунанд, ки ма пул мегирам, Ютуб пул шу мета. Ютуб чанд сол маҳкам. Чормағз ай дарахт меғалта, дар сари камбағал мезана. Не, мақсад иҷо ки ман гуфтам, ки чӣ хеле бара сум, барои чӣ? Гуфтам, бародар, гуфт, ки сум чӣ хеле, барои чӣ? Ман мошини ма, мақсад, ба ов намерава, гуфт ку. Ман гуфтам, акаҷон, як чиз мегӯм, хафа наша. Ман гуфтум, ба ов намерам, гуфтум, ку ай хонам бубурам, гуфтум, ба ов намебарам, ягон мошин падари ман нестан, язнави ман нестан, таксиҳои раҳ, гуфтум, ки манам бубаранд. Ман як ҷо мерам, гуфтум. Телефона киштум, очиша занг задам, гуфтум, холаҷон, як чи бигум, бахшиши зиёд, узри зиёд. Шумо, гуфтум, бачатон, гуфтум, мебарем, бачатон хеле сум гуфтест. Бо медои чанд сум гуфт? Ай ҳами дуруни Душанбе то ҳамҷа мебарам, гуфт, 500 сомон қапид. Аввалда. Айнами 103 мост 103 то ҳамҷара мебарам, гуфт, 500 сомон. Вай бача мегум, ту чӣ кокести? Очиша занг зад, мегум, бачатам тегисте. Байни чун хеле ғалағулоши разборши ҷанг чи вақт занг зад. Хай, брат, намешавам, мега, ҳамуз 300 сум бити. Очам нафаҳма. Холаи худаш да бегона бошам, ман бигум, хай, ягон камбағала буриста бошем, пулаш битем, мега, хатя бензин пулиш битем, мегем, ягон ёрдам рафтест. Мақсади гап чия, ки одами гап мезана ку, нихели нихели ман шери нарашава, ту шери нарашава, нихели ё биё дар барат беста, ё ки бура дар руд гапа гап зана, не ки ақиби одам гап зана. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, Ютуб сум намета. Ҳамин як рекламае ки мезанем, бо баъзе ҳастанд бадбахтое, ки дар комментар мезананд, ки безор кардам рекламотон, қатӣ мемон, як видеои хуб тамошо кунем, мега. Охи, Ютуб сумо ната, реклама накунем, чи ай киҷо фоида ба даст биёрем? Агар Ютуб ай киҷо фоида ба даст биёрем? Ҳамон одам мо 250 сомона договорш кардем, гирифтем, мақсад, рафтем, омадем, дар раҳ мега, мегарда синима, мега, ки Майла, чӣ касалиё? Гӯш ку мара, ку 250 сомон гуфтем, гӯш ка, касалиё сум мегирӣ. Ман гуфтумш, ки 250 сомон. Хоб, бо дар рафтем, мега, ки раҳа дидестӣ, мега, и холаи дӯст медоштагӣ ман, агар дига холо мешид, мега, ман никогда намерафтам дар ин сум, мега, дар ин сум никогда намерафтам, мега. Номи одам нагла гуфтаиста, мега, нами холаи рад, холаи раднума, мега, холае ки, мақсад, дӯстш медорам, мақсад, холаи беҳтарин ма бароям, агани дига холае мешид, намерафтам, мега, ман кор дама. Субҳоналлоҳ, ки бигем, ай хуни модарша чи ина чизо. Охирам одаме ки хеле гап мезана ку, аввал дили ҷигар куна, ё биёяд дар бари мо, як боқати мо бирава, як касал да, ё ки, мақсади гап, ки як бор бару гап зани, рӯ бару я во бихра, хати куам, хеле ки шумо барои як гап дигу мардак шава. Ба худо, бародаро, ҳама. Хоб дорӣ? Бародаро, ҳама. На, гуфтум, якшум эфира гуфтӣ, накш, чақчақ кунем ку. Ягон сум видеота мезанам, ягон сум. Тамом, бародарои азиз, Аллоҳи меҳрубон ҳаматан нигаҳбон бошад, Худованд соғ саломат. Бародаро, бозам мегӯм, номеро эфира удалить намекунем. Плюс номерои Тоҷикистон, мегафона. Дар Тоҷикистон бошед, ай Тоҷикистон занг бизанед. Агар ай давлатам, дар дуруни Тоҷикистонем, агар ай давлатам берунам бошем, бародарои азиз, мегафон лайф мо 24 соат кор мекунад. Мақсад ки, бародарои азиз, нами номро ҳам ватсап, ҳам обычный занг бизанед. Любой намуди мошин ҳаст. Мошине ки дар рӯи экран мебинед, дар бари Насим 6000 сомон, Хундай Элантра 2016, мотори диққатия, то дуруни Тоҷикистон 66 000 сомон, берастамочка, доставка холиш қатӣ. Хулас, бародари азиз, Аллоҳи меҳрубон ҳаматан нигаҳбон боша. Лайка биҷиқем, подписаться кунем. Бародари азиз, видеоро ба ин сус роӣ кунем. Кадоме ки мошин харед, номрода алоқа бурем. Телеграмда ҳаррӯза мошинро мепартом. Хайри муҳоҷир кунед. Тамом, бародаро, Аллоҳи меҳрубон нигаҳбон бошад. Ягон саволо бошад, дар ватсап нависед ё ки телеграмда просто бидоред, хайри муҳоҷир кунед, ҳамонҷо ҳамаш мебурояд, мошинро тамошо мекунед. Ягон саволу дигар нофаҳмо бошад, дальше дар ватсап ё ки дар телеграм суҳбат мекунем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату.